бо баробари рушди дигар самтҳои соҳаи кишоварзӣ дар шаҳри Исфара ба соҳаи кирмакпарварӣ ва истеҳсоли пилла низ таваҷҷӯҳи махсус дода мешавад. Зеро пилла ашёи хоми асосӣ барои истеҳсоли матоъ маҳсуб ёфта, талабот ба он рӯз аз рӯз меафзояд. Ҳамзамон кирмакпарварӣ барои таъмини корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хоми ватанӣ ва истеҳсоли маҳсулоти содиротӣ нақши муҳим мебозад. Ба ақидаи мутахассисон, кирмакпарварӣ на танҳо як бахши муҳими иқтисодиёти маҳаллӣ, балки омили дастгирии оилаҳои деҳқонӣ ва рушди саноати сабуки кишвар мебошад. Пиллапарварӣ дар баробари ҳифзи анъанаҳои миллӣ ба рушди бозори меҳнат ва беҳбудии сатҳи зиндагии аҳолӣ мусоидат мекунад. Соли равон бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда, тухмиҳои ба иқлими маҳаллӣ мутобиқ ва татбиқи босамари корҳои агротехникӣ 1000 қутӣ кирмак ба хоҷагидорон тақсим карда шуда, имрӯзҳо парвариши он хело хуб ҷараён дорад ва деҳқонон ният доранд ҳосили фаровону босифат ба даст оранд. Кирмакпарварӣ яке аз соҳаҳои муҳими хоҷагии халқ буда, баҳри саноат ашёи хоми саноатӣ омода мекунад. албатта хеле ки сарвари кишвари мо дар паёми худ гуфтанд, ҳадафи чорум миллӣ ин босуръат саноатикунии кишвар аст. албатта мана мо ҳозир кирмакпарварон ҷидду ҷаҳд карданд баҳри ашёи хом омода намудан. ҳозир ҷамъияти Хонобод 120 қути кирмак гирифта 100 қути аллакай пиллаи супорда шуданд. дар 3 марҳила кирмак парвариш карда мешавад. марҳилаи якум 100 қути, марҳилаи дуюм 670 қути, марҳилаи сеюм ҷамъиятҳои Сур, Чоркӯб, Орух 230 қути кирмак парвариш мекунанд. ҳоло мана асосан синни 5 ба рӯзҳои 4 5 пештар хоҷагиҳо дар ҳолати дастамонӣ, дар ҳолати парвариши кирмак ҳастанд. онҳо ҷидду ҷаҳд карданд ки ҳосили фаровон рӯёнанд. айни замон дар иҷрои нақши истеҳсоли пилла ҷамоатҳои деҳоти Хонобод ва Навгилем пешқадам буда, ҷамъияти саҳомии кушодии пиллаи тоҷик дар шаҳри Исфара аз кирмакпарварон 1 килограмм пиллаи омехтаи истеҳсолшударо ба маблағи 20 сомонӣ харидорӣ намуда, кирмакпарварони фаъолро бо тӯҳфаҳо ҳавасманд мегардонад. воқеан кирмакпарварӣ ва коркарди пилла яке аз шуғлаҳои қадимтарини мардуми тоҷик ва соҳаи сердаромаду афзалиятнок маҳсуб шуда, истеҳсоли пилла барои бо ашёи хом таъмин намудани корхонаҳои саноатии мамлакат бо шуғл фаро гирифтани аҳолӣ ва баландбардоштани иқтидори истеҳсолии корхонаҳои ватанӣ аҳамияти калон дорад. Собир Аюбӣ, Саҳбони Қурбон, шаҳри Исфара, Ахбор.